Ман имрӯз худо хоҳад 17 июли 2023 ба дастгирии шумо мана худо хоҳад мошин пур шуд. Камтаре дига монд, худо хоҳад насиб бошад. Ба рӯзои наздики наздик раҳакӣ мешем. Дара дара бора ҷамъ кунем, дара дара бора бор кунем, худо хоҳад раҳа кишем. Салом алейкум ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз. Дута эълон дорем, срочно гуфта мегузарем. Бародарои азиз, дар шаҳри Екатеринбург кор дорем. Аз 1600 сар мешавад то 2000-1900. Жильё, мақсад ҷои хобаш бепул, питанияшам бепул 1900. Номери ман ватсапам дар зери навор мешавад. Инчунин ногуфта намонад, бобои Исроил мошинашон аз шаҳри Екатеринбург пур шудагӣ. Бародари азиз, худо хоҳад роҳ ба буромада истодан. Номерошон дар зери навор мешавад, ватсапашон 24 соат дар хизмати шумо ҳастанд. Шумо фақат занг занед, боратон дар куҷо, дар куҷои Екатеринбург то хонатон иншоалло. Ҷумҳурии Тоҷикистон ха медонед, аз шаҳри Хуҷанд сар карда то пойтахтамон, худо хоҳад ин тараф то Ҳисори Шодмон, шаҳри Нав, тамоми ҷумҳурият ба худо хоҳад ватани азизамонро бурда мерасонанд. Авиакасса кор кардааст, 24 соат дар хизмати шумо ҳастем. Инчунин кор дар шаҳри Екатеринбург. Занги шуморо интизор ҳастем. Ассалому алайкум. هر عذاب بر سرایت باد پیر را از خاری و ذلت نگه دارد خدا. Туркестанский область, Туркестанский область. در رهی قسمت زی هر آفت نگه دارد خدا. سنگ پشت از نیکی خود نیشی کشدم دیده است. نیک خواهم را ز بدطینت نگه دارد خدا. سنگ پشت از نیکی خود نیشی کشدم دیده است. نیک خواهم را ز بدطینت نگه دارد خدا.